салом алейкум. Камтар пеш як проекти навуш деге ки агар то ами ягом сайта ма видео накам да у сайт дрома наметона чӣ хел дрома наметонан ки масалан сайта намефаҳманд чӣ кор кардан дар кор ҳамаи сайт як хеле дар ҳамаи сайт я намуд регистратсия мекунӣ я намуд депозит мекунӣ я намуд вивод мекунӣ. вақте ки дар сайт даромадем дар ин поён номери пер кашлогмона меонем вайтиву кабинет мекунем тамом. вақте ки дар сайт даромадем ҳамин қадар лични кабинет дорад тамом. ягон хел ҷои хини надорад. дар инҷа майнингша нишон мета, дар инҷа ҷои пополнениша ва дар инҷа ҷои хариданша. агар ки мо пополнит карданӣ бошем дар инҷа пула мемонем, метавонем ки через пер кашлог депозит кунем. агар через киви ё через сбербанк боша ба фрикаса медурем, инҷода бо картаҳош ҳуй мешавад. вақте ки депозит кунем баъд дар боло нишон мета ки шумо чанд қадар депозит кардагем. 500 рубл депозит кардагем, дар поён омадагӣ 5 100 рублаша харидагем тамом. ва даход ярӯзаи ма шуда 45 рубл дар баланс мо чӣ қадар пуле ки ҷамъ мешавад сабарат заработок мекунем ва пул дар боло дар баланси асосимон пайдо мешавад. барои пула гирифтан вести баланс медароем, заказат виплату мекунем ва тамом. аллакай пул дар пер кашлоки мо гузашт, бо медароем ба пер кашлок мебинем 17 рубл 38 копейки ки мо заказ кардем бе комиссия дар пер кашлоки мо гузашт. сайти навай медароем, кор мекунем ва как всегда дар сайто пули калон депозит намекунем. минимум 100 рубл басай максимум 500, ай 500 вообще зиёд депозит намекунем. ссилка сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад.